Дар бораи бандагоне ки намоз надоранд, вале феълу рафтори хуб доранд, Қуръон чӣ мегӯяд? Ҳамин одаме ки намоз надошта бошад, лекин феълу кирдори хуб дорад, дар асл вуҷуд дорад. Ҳаст одамҳое ки хубанд, рафтори хуб доранд, гуфтори хуб доранд, лекин намоз надоранд. Ин маъноеро дорад, ки ҳар як амали неки онҳоро ҳамин бенамозиш ҳамаш нобуд мекунад. Агар ҳамин рӯз то бегоҳ садҳо мусалмона дастша гирад, чӣ ба ёрдами мисол ҷонӣ бошад, чӣ молӣ бошад, лекин модоми намоза намехонад, вай дар лаънати Худо гирифтор аст. Пайғамбари Худо мегӯяд: алаҳду аллази байнана ва байнакум ассалат. Эй уммати ислом, ман бо шумо дар аҳд бастагӣ ҳастам, шартнома дорам. Пайғамбар мегӯяд, яъне дар ҳолати шумо уммати ман ҳастед, дар ҳолати шумо мусалмони комил ҳастед, ки шумо намоз дошта бошед. Агар намоз надошта бошед, шумо аҳди моро шикастед, шумо шартномаро шикастед, шумо паймонро шикастед, шумо уммати ман нестед. Яъне ҳама корҳо